бинандагони азиз, дар идомаи барномаҳои муассисаи давлатии телевизиони кӯдакони Наврасон Баҳористон ва дар ҳошияи озмуни ҷумҳуриявии илм, фуруғи маърифат ин лаҳза суҳбате хоҳем дошт бо яке аз иштирокчиёни озмунӣ дар боло зикр гардида. Ман Аҳмадов Билолҷон Баҳромҷонович, хонандаи синфи 8-уми мактаби президентӣ барои хонандагони болаи қад дар шаҳри Хоруғ мебошам. Ман зодаи Душанбешаҳр мебошам ва дар вилояти Мухтори Кӯҳистони Бадахшон таҳсил менамоям. Хуб, Билол бигӯед ки чӣ гуна ба озмуни ҷумҳуриявии илм, фуруғи маърифат роҳ ёфтед? Ман ин озмунро аз шабакаҳо, яъне аз барномаҳо дида ва аз муаллима хоҳиш кардам, ки маро барои ин озмун тайёр намоянд. даврҳои аввал чӣ гуна буданд? Даврҳои аввал хело шавқовар буд, чунки саволҳо хело осон буд. яъне даврҳои гузашта назар ба даври ҷумҳуриявӣ осонтар буданд, суолҳо низ осонтар буданд, ҳамин тавр? чуноне ки мо медонем, шумо имрӯз аз рӯи номинатсияи физика ва астрономия баромад карда истодаед. барои чӣ маҳз ана ҳамин номинатсияро интихоб кардед? Чунки ҳамин номинатсия барои ман шавқовар ва осонтар ба назар расид. яъне шумо фанни физикаро хуб медонед? Бале. шумо барои дарёфти китобу масъалаҳои физикӣ танқисӣ намекашидед? Не, танқисӣ намекашидем, барои ки мо дар он ҷо китобхона дар мактабамон дорем ва китобҳоро аз он ҷо дастрас мекардем. Билол, шумо медонед ки агар шумо ғолиби ин озмун шавед, бидуни имтиҳон ба донишгоҳҳои олии кишвар метавонед тариқи буҷавӣ дохил шавед. раиси ҳамин озмун эълон карда буд. яъне агар шумо дар ин озмун ғолиб бароед, ба кадом донишгоҳи олии кишвар мехоҳед дохил шавед? мехоҳам ки ба ҳамин донишгоҳ, яъне маҳз ҳамин донишгоҳи миллӣ дохил шавам. дар кадом факулта? мехоҳам ки дар ҳамин донишгоҳ, дар донишгоҳи миллӣ яъне таҳсил намоям ва илмамро оид ба фанни физика боз ҳам рушду нумӯ бидиҳам. ҳангоме ки вориди толор мешавед, муносибати аъзои ҳакамон бо шумо чӣ гуна аст? муносибати аъзои ҳакамон бо мо хеле хуб аст, чунки ӯ пеш аз яъне озмун оғоз ёфтан ӯ ҳама шартҳоро ба мо мефаҳмонд. Билол, мегуфтед ки баргузории ана ҳамин озмун тавонист дар ҳаёти шумо ягон дигаргуние ворид созад. бале, ман ки дар ин озмун аввалин бор аст ки иштирок менамоям, шавқу рағбати ман хело ҳам зиёд шуд ва мехоҳам ки аллакай ҳозир ман 3 соли дигар вақт дорам ва мехоҳам ки боз дар ин 3 сол 3 маротибаи дигар иштирок намоям ва кӯшиш менамоям ки ғолиб бароям. хуб, Билол, аз оне намеҳаросед ки мабодо дар ин озмун мағлуб мешавед? не, намеҳаросам. агар имсол мағлуб гардидам, соли дигар кӯшиш менамоям ки ғолиб бароям, ё соли дигар нагузаштам, кӯшиш менамоям соли дигараш ғолиб бароям ва ҳамин тавр кӯшиши ман бисёртар мешавад ва илми ман ҳам рушду нумӯ кардан мегирад. яъне мақсади асосии шумо иштирок дар ана ҳамин озмун ғолибият несту, фақат ана ҳамин сайқали илму дониши шумо аст, ҳамин тавр? бале. Билол, дар оянда барои шумо фатҳи қуллаи зафарро орзумандем ва орзу менамоем ки дар озмуни ҷумҳуриявии илм, фуруғи маърифат яке аз ғолибонаш шумо бошед ва ташаккур барои як суҳбати хело ҳам хубу самимӣ. ташаккур барои шумо ҳам. бинандагони азиз, суҳбате доштаем бо яке аз иштирокчиёни озмуни илм, фуруғи маърифат Аҳмадов Билол. суҳбатҳо бо иштирокчиёни озмуни илм, фуруғи маърифат идома доранд. моро пайгирӣ намоед.